диққат кардастед, ҳаёт ба шумо интихоб карданатон дар кор. ё ки ҷурабоз мешед, ё ки аз паси мақсадатон меред, ё ки таги телевизора мегиред, ё ки аз паси мақсадатон меред, ё ки шумо бачабоз шуда фарзандотон қати гаштан мегиред кӯчаи туй ба туй, ё ки аз паси мақсадатон меред. Шумо ба доимо анамин интихоб важничай. Бояд ки шумо вибират кунед. ҳаёти ман ба доимо ҳамин хел чӣ буд ки ман маҷбур будам ки як чиза вибират кунам. То есть постоянно надо вибират. Вибират нигоҳ кунед, нигоҳ кунед. Вибират байни интихоб кардан дар кор. Байни ё рафиқати гаштан, туй ба рафтан, ман ҳамин хел, ё ки аз паси мақсад рафтан. Ё ки вибор кардан дар кор. Мисол доимо телевизор тамошо кунӣ, ё ки политика фаҳмидан, мана ин влогерро тамошо карда гаштан, баъзе ин влогерро тамоман фикрои хом дорад, ё ки аз паси мақсад рафтан. Нигоҳ кунед, ё ки шабу рӯз рафта кор кардан, аз паси мақсад рафтан. Шумо ба доимо бояд ки интихоб, перед вами всегда выбор. Шумо маҷбуред ки як чиз интихоб кунед. Ман доимо паси мақсадам рафтам. ҳаёти шумо ба баъзан вақт духтарои нақс пайдо мешавад. Духтарои нақс пайдо мешавад ки шумо орзу доред ки ошиқ бошед, орзу доред ки шумо ҳавасманд бошед. Не ки анамон бам бояд ки каллатуна гум накунед. Лайлои маҷнун гуфта хурмои ширин гуфта нагардед. Фаҳмидед? чиба ки мардуми мо ба беҳад бисёр шерхунишу, беҳад бисёр ман ҳамин ваяш чӣ гум слишком бисёр ҳамин любов ба додашудаги мардум дия. Ана шумо ба выбор. Вақте ки вай духтар пайдо шу ҳаёти шумо ба, ё вай шумо ба мотивация шуда қувват дода шумо пеш ба мебарад, ё ки вай шумо ақиб ба мебарад. Ман доимо ҳаётам ба аз мақсадама вибрат кардаги. Вибирайте цели. Ин беҳад заруртарин чия? Ин беҳад заруртарин чия? Ман ҳозир бисёри шумо чатоба нависта студед ки ман $1000 дорам. Ман дида студем ку баъзан успет баъзе саволотон успет карданам хондам ба $1000 дорам, $4000 дорам, $5000 дорам. Чӣ кор кунам? Не бродаро, ҷамъ карда исто. Ман шумо чӣ мегӯм? Ҷамъ карда исто. Пули кам қати бизнес накун. Пули кам қати бизнес кардӣ, банкрот мешӣ, пулот нест мешавад. Пули кам қати бизнес сар накун. Ҳамин $4000, $5000 аввал майни сарат бамон. Ягона ҷое ки пулат нест намешавад, $500, $200, $300 и майни саратай. Дигар ҷо ба ту вай пулат нест мешавад. Барои ҳамун пули кама фақат образование бамонед. Вай беҳтарай. Ва вақте ки вай майни саратон бамондед, вай инвестиция кардед майнаи саратон ба, фаҳмида истодед? майни саратон ба ки мондед, вай шумо ба нақшаи дигар пайдо мекунад. Фаҳмиштон дига мешад. Фаҳмиштон ки дига шуд, нақша дига мешад. Нақша ки дига шуд, шумо аста уже кора дига хел бурдана ёд мегиред нисбати дигаро. Як қадам пеш, як қадам пеш, як қадам пеш. Аста пеш ба рафтан мегиред. Пули кам қати бизнес сар мекунед, ҳозир пултон намерасад, қарз мегиред. Қарз ки гирифтед, всё. Аста мебинед ки қарз ба фурмадед, ба як рӯз маҷбур мешед вай бизнеса маҳкам мекунед. Фаҳмиданед? Вай бизнеса шумо аббараш мебуред, маҳкам мекунед. И оқубаташ чӣ мешад баъд? Оқубаташ азоб мекашед. Ман ба медонед чандтин одамо мебиёд пеши ман ки мегӯд маълим ман қарз бафтадаги, қарздор шудаги, чӣ кор кунам, қарзама чӣ хел бурорам, чӣ хел аз қарз буром. Ҳамиқа одами бисёре мебиёд ки бовар кунед, бечоро бизнес кардааст, хайр нашудааст, бизнес ба ин чизҳо мешад, қарз бафтидааст бечоро. Ин хеле одамо хеле бисёр мебиёд. Барои ҳамон ман гуфтаниам ки пули кам дошта бошед, майни саратон инвестиция кунед, хонед. Бо нагӯед ки ҳозир мардуми мо як баъзе бачаҳои мо фикраш хома. Бо гумон накунед ки муаллим ин гапа мегӯ, чиба ки мегӯ ки дарсои ман бар хоҳӣ рав, нахоҳӣ нарав. Ҷое ки рафта мехонӣ, рафта хон, не ки бародари азам хон. Чиба ки мардуми мо баъзе рост, ҳамто гапи ростам гӯед ки ва чапа карда мазмунаша мефаҳмад. Одат кардаги, чиба ки дарунаш чиркин, дарунаш ки ҳамин чиркин ки шудаги, гумонбар шудаги, худаш ки ҳамон хелай, ҳамаи ҳамон хел гумон кардан мегирад. Гумон мекунад ки ҳама ранги худи ҳаваяй. ҳамин шумо вақте ки гирду атрофи шумо ба одами тури кам монд, вақте ки гирду дини шумо ба одами хуб кам монд, шумо дар ҳақиқат ҳамин хел гумон мекунед ки ҳама ҳамин таврай, ҳама ҳамин хел дурӯғгӯай, ҳама ҳамин чиба ки ин дурӯғтон гуфт, вай дурӯғ гуфт, вай дурӯғ гуфт, атрофатон ба ҳама ки ҳамин хеле шуд, ҳамон хелай. Барои ҳамон ахотир набароред ки шумо чӣ хел инсон бошед, ҳамон хел одамо деври шумо ба ҷамъ мешад. Агар ки шумо асал бошед, ору гирди шумо ба ҷамъ мешад. Агар ки шумо чирк бошед, гряз бошед, гирди шумо ба пашша ҷамъ мешад.
хотир набуроред. бо такрор мекунам, агар ки шумо асал бошед, дар гирди шумо ору ҷамъ мешавад ки ору бо асал метиҳад. фаҳмида гиред? гирди шумо ба ору ҷамъ мешаваду ки ору бо асал метиҳад ба шумо. лекин агар ки шумо чирки бошед, ғаразнок бошед, гирди шумо фақат паша ҷамъ мешавад ки паша фақат бо заҳролуд мекунаду ягон кори дига намекунад. хотиротун набурад. фаҳмидед? буин бошед, чиркин бошед, гирди динтун ба паша ҷамъ шуда ҳам мегирад. баъд шумо паша ба нигаҳ кард гумекард ки ҳама ҳамон хелай. ҳама ҳамон хел мегӯяд ки вай бошад. ганда ҳасту ҳами ҳамон хелай. барои ҳамон баъд як бача савол додааст ки ман ҳама 50,000 сомони 60,000 сомони ва пул 5,000 дорам ё 60,000 гирифта бо савдо кунам мешавад. майли ҳамон бизнеса ба даст занед ки ҳамон бизнеса мефаҳмед. бизнесе ки намефаҳмед чақа нашед. хотиротун набурад. дар дунё худованд ягон одама беҳунар офаридагӣ нест. якумин чизе ки мехоҳам ки дуруст фаҳметон. нигоҳ кунед, ман ҳамин стакана банда офаридагӣ, не ки ҳамин стакана ки офарид ба як мақсад кардагӣ. ҳамин стакана ба як мақсад кардагӣ. ҳамин хел не? барои ҳамин як мақсад кардагӣ аст ҳамин стакана. агар ручка бинед, ҳамин ручка ба як мақсад сохтагианд. фаҳмиданед? ман ҳамин телефонам ба як мақсад сохтагианд. ҳар якти ҳамин чи ба як мақсад пайдо шудагианд. ҳамин чиза ба як мақсад сохта шудагианд. анакун барои ҳамин дар дунё ягон одаме ки ҳамту просто так пайдо шуда наметод. чунки ки худованд вай ба як ҳунара додагӣ ҳай. барое ки вай умраша додагӣ. рӯзе ки ҳамин фаришта мебиёду 4 моҳагиш ба ки дар пешонаи вай менависад 4 та чиза менависад. якта чизе ҳамин чанд сол умр мебинад. ҳамин ман Қуръон ба тафсири Қуръон бахондам. чанд сол умр мебинад. чанд сол. дуюмин чизе ки менависад ҳунар менависад. ҳамон ҳунаре ки вай ҳунара истифода бурда ризқаша бояд гирад. сеюмин чизе ки менависад ризқай. фаҳмиданед? вай ҳамон ҳунара истифода карда вай ризқаша оварданаш дар кор. барое ки ҳамон ризқаша ба даст биёрад, вай бояд ки ҳамон кора кунад. вай ҳамту карда бемеҳнат вай ризқаша гирифта наметавад. вай ризқ меҳнат карда баъд мегирад. ҳамон ҷо рафта ҳаракат карданаш дар кор. чорумин чизе ки худованд аз рӯзи азал навистагиай ин бахти инсонай. чӣ хел вай фарзанддор меша ё не, бахташ чӣ меша ё не.